ҳавли фурӯшӣ назди роҳи калон дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Чертак, каме болотар аз стадиони марказии шаҳри Ваҳдат. ҳавлӣ иборат аз 6 сотиқ замин ва 5 дар хона мебошад. Бо таъмири зебо таъмин аст, ҳуҷҷатҳояш 100% аст ва дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. ҳавлӣ отоплениям дорад, катёлкардагӣ. нархаш 1,200,000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед. марҳамат, навормона шурӯъ мекунем.